ассалому алайкум бачаҳои мошинсувор, чӣ хеле сози тенҷ. Ин як газел барои одамое ки дастафка кор мекунанд, мақсад курьерёне ки мошинои хуб мефурӯшанд, мошини комфорти хуб. номи мошин бошад Fiat Ducato хуб, соли барориша 2016, пробегиш 245. бародаро азиз, мотор DV3, ценаш бошад 1 миллион 800 бо чақчақ мешавад. хуб бародаро, рақамо дори экрани 43-44 занг бизане. тамоми балон ҳама чиз сағиро ҳамин гапҳои ганда мене ба ҳама ҳамин нигоҳ накарда ман ба шуморо бо ин мошинои хуб қати балон малон ключ плуч меёвам. занг бизане. газел қарор дорад дар шаҳри Москва бародаро, бо нархи навои хуб мешавад. илтимос хоҳиш ҳамин мошиноро харидорӣ ки кардани шиде усто қати биёи шеронар усто қати бибине бисанҷи. албатта мо бовар менем сухани бародаро, яъне ки соҳиби мошина, аммо бо меган санҷида дида бо хубтаре. аллоҳ нигаҳбон. илтимос видеоро паҳн кунед то газелхоро бигиранд.